салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Нилнориҳоро хатари тарки Ла Лига кардан таҳдид мекунад. Шенсни шартномаи яксола бо Барселона имзо намуд. ин ва дигар навигариҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навор манзуратон мегардонем. ҳатман обуна шуда моро то охир ҳамроҳ бошед. бозиҳои ҷаззоби аврупоӣ баргузор шуда истодаанд. аз Ла Лига то ба Премер Лигаву Серияи А. тамошои тамоми бозиҳоро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад. дар аввалин ҳисобпуркунӣ то 8000 сомони бонус бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. новобаста аз суханони Ханси Фликт оиди ҷалб кардани дарвозабони нав барои давоми мавсим, Барселона расман аз Бастани Шартнома бо собиқ дарвозабони Ювентус Шенсни эълон намуд. рости ман ба анҷоми корнома кардан омодагӣ медидам. ман хушбахт будам, вале рӯзҳои аввалам дар ин шаҳр ва муносибати одамон ба ман нишон медиҳанд ки чӣ қадар ман барояшон аҳамият дорам. ин ифтихори ман аст ва ман худро узви ин оилаи калон фикр мекунам. эҳсосоти мухлисон муҳим аст. оила барои ман дар ҷои аввал меистад ва ман онро васеътар карда истодаам. дар варзишгоҳ будам ва даста хуб менамояд. ин даъват барои ман аст ва ман бо масъулияти калон ба он муносибат мекунам. бесаброна интизори дебютам мешавам. шартнома бо дарвозабони полшагӣ то охири мавсими ҷорӣ амал хоҳад кард. оиди тарафи молиявии шартнома бошад маълумоти бештар пешниҳод нашудааст. чӣ хеле ки маълум мешавад, новобаста ба суханони Фликт оиди Пеня дарвозабони бутаҷриба ба Барса лозим будааст. пеш аз ҳама худи Фликт инро талаб мекард. ӯ нав ба даста омад ва намехоҳад ки аз пушти иштибоҳи дарвозабони камтаҷриба сараш ба бало гирифтор шавад. қаблан хабар дода мешуд ки Шенсни барои захира ҷалб шудааст, вале ба ин бовар кардан мушкил аст. албатта вақт ҳамашро нишон медиҳад, вале эҳтимолан дарвозабони асосӣ маҳз Шенсни мешавад. барои балансро нигоҳ доштан шояд аз дарвозабони захиравӣ дида вақти бештар ба Пеня дода шавад, аммо дар бозиҳои ҳассос Ханси ба ӯ такя нахоҳад кард. сабаби бозгашт ба футбол ва бастани шартнома бо Барса аз ҷониби Шенсни ин Роберт Левандовски будааст. аслан бахти Барселона омад кард ки дар рӯйхати футболбозони агенти озод буда дарвозабоне мисли Шенсни буд. дар айни ҳолат Барселона боз ягон фонди хайриявӣ мекуфт ки ҳайаташро қавӣ кунонад. акнун ки ҳар ду тараф якдигарро пурра кардаанд, мо онҳоро табрик мегӯем ва интизори бозгашташон ба рақобатҳои қаҳрамонӣ мемонем. собиқ муддаии президентии Барселона ва собиқ директори даста Энтони Фрейша ба назар тасдиқ кардааст ки Барса ба доварон пул медодааст ва сабабашро ҳам чунин шарҳ дод. аслан ҳолат худаш ҳамашро шаҳр медиҳад. Барселона ҳамеша аз он норозӣ буд ки доварон аз дигар дастаҳо дида ба онҳо муносибати бад мекунад. тамоми футболи Испания аз ин чиз огаҳӣ доранд. иштибоҳҳои калоне дар гузашта анҷом ёфтаанд. ягон президент ҷуръат намекард ки ба негреро пул доданро қатъ кунад, чунки ин ба даста зарар мерасонд. баъзе расонаҳои идоракунандаи Реал ҳодисаҳои соли 1902-ро рӯи об кашида истодаанд, вале ин алоқамандие нахоҳад дошт. ин гуфтаҳо боз сару садоҳоро атрофи даста баланд кард. Барса тамоми кӯшишро карда истодааст ки ин масъала ба рӯҳияи даста таъсир нарасонад, вале ин гуфтаҳо аз ҷониби нафари наздик ба даста ҳолатро муташанниж мегардонад. худи Фрейша ҳам дарк кард ки суханониро ба забон овард ки ба Барселона таъсири манфӣ метавонад расонад ва навиштаи расонаҳоро рад кард. аз гуфтаҳои ӯ дақиқ фаҳмидан мумкин аст ки Барса дар натиҷа ба доварон пул додааст. қаблан гуфта мешуд ки агар ришва додани Барселона исбот шавад, дастаро метавонанд аз Ла Лига хориҷ кунонанд. ҳатто бархе аз расонаҳо чунин менавиштанд ки дастаи каталонӣ метавонад ба буҳрони калон дучор шуда фаъолиятро қатъ кунад. ин равиши кор на танҳо ба Барселона зарар мерасонад. замоне ки масъалаи ришва ба доварон дар сомонаҳо чарх мезад, хетерони даста ҳамеша менавиштанд ки беҳтараш сахттарин ҷазоро ба Барселона диҳанду дастаро аз лига берун кунонанд. вале набояд фаромӯш кард ки агар Барселона набошад, таваҷҷӯҳ ба Ла Лига хоҳ нохоҳ кам мешавад. чӣ хеле ки дар Олмон Бавария ягона дастаи қудратманд дониста мешавад, дар Испания ҳам танҳо як даста мавриди диққат мемонад ки ҷои рақобат набошад, рушд ҳам дида намешавад.
хулоса ликвидатсияи Барселона ба зарари Реал ҳам мешавад. Барои ҳамин ба ҷои танқид бояд тарафдори он бошанд ки тибқи тафтишот амал кунанд ва дастгирӣ аз Барселона намоянд. шумо дар ин бобат чӣ фикр доред? ҳатман фикру назари худро дар комментария қайд карда наврҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.